салом дӯстон, шаҳрвандони мо ки ба визаи Тер-5 ба Великобритания меомаданд, барои кори мавсимӣ кор ва фаъолият мекарданд ва визаи Полшаро гирифтанд, боз рафта дар Полша кор ва фаъолият мекарданд. Ва айни ҳол бошад, сафоратхонаи Полша ё ин ки посоли Полша бигем як қонуни нав баровард, шаҳрвандоне ки мехоҳанд аз Великобритания ба Полша бираванд, ҳатмӣ барои гирифтани раводид, барои гирифтани визаи Полша бояд BRP Великобританияро дошта бошанд. Ба ҳамин хотир акаҷоное ки дар фермаҳо кор мекунед ё ин ки омадаги ҳастед, мехоҳед ҳуҷҷатҳои худатонро пешниҳод кунед, корфармонда биёед, ҳаракат накунед беҳуда, ба хотире ки шумо агар BRP надошта бошед, ӯ пули расход кардагитон, корфармондаи ёфтагитон шуморо ҳеҷ кис кӯмак карда наметавонад. Барои маълумоти пурратар, ҳар шаҳрвандое ки аллакай шумо корфармондаи ёфтагӣ ҳастед ё ин ки вақт гирифтанӣ ҳастед, аввал посоли Полша дар Лондон будагӣ ё ки сафоратхона мегем, Полша дар Лондон буда занг бизанед, бипурсед ки оё барои шаҳрванди Тоҷикистон метавонад ки ҳуҷҷатҳои худашро пешниҳод кунад, то визаи кории Полшаро аз Лондон ё ин ки аз Великобритания бигирад ва дар асоси гуфтагӯи ҳамон ҳуҷҷатҳои худатонро пешниҳод кунед. Ассалому алайкум аз Лондон.